Салом бинандагони азиз, тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ манзуратон мекунем. Нахуст мурури кӯтоҳ ба сархати мавзӯи имрӯз 17 ноябр. Додситонии кулли Тоҷикистон аз Қирғизистон хостааст ба таҷрибаи оғоз кардани парвандаҳои беасоси ҷиноятӣ нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон хотима бахшад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, наҷотбахшон дар Душанбе як занеро, ки қасди худкушӣ дошт, аз марг раҳониданд. Он занро, ки дар даҳлизи тиреза буд, яъне дар назди тиреза буд, ба даруни хона тела доданд. Ва баъзе камсобиқа дар Маҷлиси намояндагон. Баъзе вакилон чанде аз мансабдорони тоҷикро ба беэътиноӣ муттаҳам карданд. Раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон ва раиси ноҳияи Мастчои вилояти Суғд дигар шуданд. Бино ба иттилои дарёфтии Радиоозодӣ, имрӯз Бахтиёр Назарзода, раиси идораи молияи Хатлон, ба ҷои Қодир Вализода, раиси шаҳри Кӯлоб таъин шудааст. Қодир Вализода соли гузашта ба ҷои Баҳром Иноятзода раиси ин шаҳр шуда буд. Баҳром Иноятзодаро ба 12 соли зиндон маҳкум карданд. Ба ҷои Тоҳир Азиззода, раиси собиқи ноҳияи Мастчо, ки моҳи сентябр аз бемории COVID-19 даргузашт, Ализода Аъзам раиси ин ноҳия таъин шудааст. Ализода Аъзам сардори раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд буд. Дар маҷмӯъ имрӯз президенти Тоҷикистон бо фармонҳои худ 11 раиси шаҳру навоҳии кишварро табдил кард, ки тафсилоташро метавонед дар вебсайти Радиоозодӣ пайдо кунед. Комилҷон Юлдошев, як сокини шаҳри Исфара, бо дархости Қирғизистон дар шаҳри Москав боздошт шудааст. Пайвандонаш ба Радиоозодӣ гуфтанд, тақдири ояндаи ӯ номаълум аст ва дақиқ нест, ки ӯро кай озод мекунанд. Комилҷон севумин шаҳрванди Тоҷикистон аст, ки бо дархости Қирғизистон дар Русия боздошт мешавад. Ин дастгиркуниҳо интиқодҳои зиёди ҳам мақомоти тоҷик ва ҳам корбарони шабакаҳои иҷтимоиро ба бор овардааст. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин бо ҷузъиёти бештар. Ба гуфтаи пайвандонаш, Комилҷон Юлдошев рӯзи 16 ноябр аз Тоҷикистон ба Русия парвоз кард ва дар фурудгоҳи Домодедово шаҳри Москав мақомоти интизомӣ ӯро дастгир карданд. Мақомоти қудратии Русия ба Комилҷон гуфтанд, ки Қирғизистон ӯро таҳти пайгард қарор додааст ва аз ин рӯ онҳо маҷбуранд, ки ӯро боздошт намоянд. Ба гуфтаи пайвандони Комилҷон, мақомоти Қирғизистон гӯё ӯро барои ширкат дар муноқишаҳои марзӣ муттаҳам карданд. Ҳарчанд пайвандонаш мегӯянд, Комилҷон дар ҳеҷ муноқишаи марзӣ ширкат надошт. Масъулини сафорати Тоҷикистон дар шаҳри Москав гуфтанд, ки қазияро пайгирӣ доранд. Дар сафорати Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки шоми 16 ноябр баъди дарёфти муроҷиат аз пайвандони Комилҷон Юлдошев фавран ба мақомоти Русия нома фиристоданд. Масъулини сафорат гуфтанд, ки то ҳалли ин масъала бо Вазорати корҳои хориҷии Русия ва дигар мақомоти ин кишвар ҳамкорӣ хоҳанд кард ва талош хоҳанд кард, ки Комилҷон озод шавад, вале ҳоло маълум нест, ки кай. Комилҷон Юлдошев 29 сол дошта, сокини деҳаи Сурхи ноҳияи Исфара мебошад. Ин деҳа дар минтақаи ҳаммарз бо Қирғизистон ҷойгир шудааст ва солҳои гузашта шоҳиди муноқишаҳои марзӣ ҳам буд. Мақомоти Қирғизистон ва ҳам Русия то ҳол дар робита ба боздошти Комилҷон Юлдошев изҳори назар накарданд. Наздиконаш гуфтанд, Комилҷон то ҳоло дар фурудгоҳи Домодедово шаҳри Москав аст ва дақиқ нест, ки боздошти ӯ чӣ қадар тӯл мекашад ва ӯро кай озод мекунанд. Вале Комилҷон Юлдошев ягона шаҳрванди Тоҷикистон нест, ки бо талаби Қирғизистон дар Русия дастгир мешаванд. Ҳамин дирӯз 16 ноябр Диловар Ҷураев, як шаҳрванди Тоҷикистон, ки бо талаби Қирғизистон дар Русия боздошт шуда буд, аз боздошт раҳо гардид. Додситони кулли Тоҷикистон дар як баёния гуфт, ки озод шудани Диловар Ҷураев баъди дархости онҳо сурат гирифтааст. Худи Диловар Ҷураев дар як суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ӯро бо шарти берун нарафтан аз ҷои зист озод намуданд. Аз ин пеш Русия бо талаби Қирғизистон Фурқат Абдуфаттоев, як шаҳрванди дигари Тоҷикистонро дастгир карда, чанд моҳ дар боздошт нигоҳ дошт. Ӯро моҳи июн озод карданд. Додситонии кулли Тоҷикистон рӯзи 13 ноябр бо ирсоли нома аз додситонии кулли Қирғизистон хост ба таҷрибаи оғоз кардани парвандаҳои беасоси ҷиноятӣ вобаста ба бетартибиҳои оммавӣ дар хати сарҳад нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон хотима бидиҳад. Бисёре аз коршиносон ин боздоштҳоро сиёсӣ медонанд. Тоҷикистон низ боздошти чанд шаҳрванди Қирғизистонро аз Русия талаб карда буд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, ҳамасола дар Тоҷикистон садҳо нафар талоши худкушӣ мекунанд. Дар баъзе ҳолатҳо ба наҷотбахшон имконият даст медиҳад, ки афроди ҷонбезорро аз марг бираҳонанд. Яке аз чунин мавридҳо 2 рӯзи пеш дар Душанбе ба амал омадааст. Барод Юсуфӣ дар ҳамин бора гузориш дорад. Наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи шаҳрвандии Тоҷикистон як зани ҷавонро, ки қасди худкушӣ дошт, аз марг наҷот доданд. Ин ҳодиса дар шаҳри Душанбе рух додааст. Зан қасд дошт аз қабати 15-уми як бинои баландманзил худро ба зер афканад. Равоншинос бо худи ин зан суҳбат намуд ва кӯшиш намуд, ки диққати ӯро аз кирдори мекардааш берун созад ва наҷотдиҳандагоне, ки аз боло ба поён мефароянд, аз 16-ум ошона ба қабати 15-ум фаромаданд, он занро, ки дар даҳлези тиреза буд, яъне дар назди тиреза буд, ба даруни хона тела доданд ва бо ҳамин тариқ ӯро ба кормандони ҳифзи ҳуқуқ супориданд. Сухангӯи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт, аз суҳбати равоншинос маълум шудааст, ки сабаби талоши худкушӣ кардани зан муноқишаи хонаводагӣ будааст. Зан 27 сол дошта, соҳиби 2 фарзанд будааст. Равоншиносони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода сабаби аслии даст ба худкушӣ задани одамон дар Тоҷикистонро асосан ба муноқишаҳои хонаводагӣ, қарздорӣ ва сар задани мушкилоти молӣ рабт медиҳанд. Ҳамчун равоншинос вақте ки аммо ҳодисае ки дар аммо ҳодисае ки аммо одам ғалтидагӣ аст, мо агар амморо бо такроран вая фаҳмонем, вай ҳатман худа мепартояд. Мо ба дигар роҳ вая мебиёрем барои зиндагӣ. Вай ай зиндагиаш мумкин безор шудагия, ки аммо кора кардани, вале мо дигар роҳ қати вая мефаҳмонем, ки хай зиндагӣ ҳам хеле ҳама каса ҳам хеле ҳастанд, мешавад ҳам хеле чизода, ки одам дар ҳами чиз меғалтад. Хай бо хеле мефаҳмонем шава, баъд ба гап мегирем, оҳиста оҳиста чизашда таъсир мекунем, да майнаи сарашда, ки ай фикри бигардаду фикри зиндагида бидурояд. Наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар соли ҷорӣ 5 нафарро, ки қасди худкушӣ доштанд, наҷот додаанд. Тибқи омори Кумитаи занон ва оила, дар соли гузаштаи 2020 дар Тоҷикистон бештар аз 600 нафар қасди худкушӣ кардаанд, ки дар аксар маврид он боиси марг шудааст. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Вакилони Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон бо қабули тағйиру илова ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ муҷозот барои истифодаи зӯр нисбати кӯдаконро сангин намуданд. Вакил Мансур Усмонзода 17 ноябр дар ҷаласаи парлумонӣ гуфт, бар асоси таҳрири қонун ҷарима барои ин амал то 420 сомонӣ бештар мегардад. Ӯ афзуд, ки чунин муҷозот нисбати парасторон ё дигар афроде, ки дар таълиму тарбияи кӯдакон масъуланд ва ӯҳдадориҳои худро иҷро намекунанд, пешбинӣ гардидааст. Дар айни замон Алишер Зарифӣ мегӯяд, шикояти 2 вакили Маҷлиси намояндагон аз шеваи кори бархе мансабдорони тоҷикам садо додааст. Исҳоқӣ баъди 52 рӯзи дархости вакилӣ ҷавоб менависад. Дар як варақ 6 пункт менависад, ки мутобиқи фалон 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 ба суди ноҳия муроҷиат. Чунин эрод дар ҷаласаи Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон дар робита ба шеваи кори баъзе мансабдорон гирифта шуд, ки ба пурсишҳои расмии вакилон бо таъхир посух мегардонанд. Суди олӣ бояд ки яъне бештар аҳамият диҳад, ки дар як мушкилоте ҳаст. Агар дархости вакилӣ ва мактуби ҷонишини раиси олӣ ба суди ноҳия мерафт, масъулият ҳис мекард. Раиси ҳизби Демократ аз Зариф Ализода, намояндаи раисҷумҳури Тоҷикистон дар парлумон, хост масъалаи муносибат ба дархости вакилонро зери назар гиранд. Ӯ суханашро анҷом надода, раиси Маҷлиси намояндагон дар хитоб ба вай гуфт: дур наравед. Устоди азизи ман, ман аз шумо хоҳиш мекардам, оиди мутобиқ будани ҳамин кадр ба вазифаи худаш дида шавад. Дар ин ҷаласа қабл аз Усмонзода дигар вакили парлумонӣ Ғайрат Азиззода аз талошҳояш барои тамос ё мулоқот бо вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон нигаронӣ намуд. Оиди қабули шумо ма бо телефонӣ ҳам бо шумо мо як бор гап задем. Мутаассифона хай қабул ҳам дигар масъалаҳои объективӣ субъективӣ буданд, сафарҳои бисёр буданд ва ман фикр мекунам, ки мо албатта вақт пайдо карда бо шумо гуфтугузор мекунем. Нигаронӣ аз дастрасии вакилон ба мансабдорон дар ҳолест, ки чунин мушкил борҳо аз забони сокинони оддӣ ва журналистон садо додааст. Тибқи қонунгузории кишвар, мансабдорон ба муроҷиатҳои сокинони оддӣ то 1 моҳ ва ба хабарнигорон аз 3 то 15 рӯз бояд посух диҳанд. Меъёре ки на ҳамеша дар Тоҷикистон риоя мешавад. Барномаро идома медиҳам. Дар Афғонистон пас аз расидани Толибон ба қудрат барномаҳои нақду танз дар телевизионҳо якбора коҳиш ёфт ва дигар хабарнигорон бо тарс дар бораи озодии баён суҳбат мекунанд ва интиқод аз амалкардҳои ин гурӯҳ хатарнок шудааст. Дар хориҷ аз кишвар Ҳафиз Афзалӣ, як донишҷӯи афғон, ба гуфтаи худаш бо танқиду танзи Толибон дар филмҳои тасвирӣ ин норасоиро пур мекунад. Тоҳири Сафар бо Ҳафиз Афзалӣ суҳбат кард ва гузориши ӯро ҳамроҳ мебинем. دوز آمده خانه ما، دوز آمده، کمک کمک، دوز آمده، کمک. خب چرا غرمغر میکنی دیگه؟ خب دوز آمده دیگه، خب قیامت که نشده، خب بزن بکشش دیگه. ҳафиз Афзалӣ, донишҷӯи афғон, ҳамин гуна шеваи мудирияту ҳукмронии Толибон дар Афғонистонро ба танз мекашад. Дар утоқи хурдаш дар шаҳри Ҳелсинки Финляндия садҳо видео офаридааст, ки дар он ҳукуматдорони пешин ва Толибон сахт танқид мешаванд. Ютубро маҳалли намоиши видеоҳояш интихоб кардааст. тақрибан чандин сол меша ки кор мекардам, вале на ба таври ҷиддӣ. баъд аз фарогирии корона, баъд ма ба хотире ки дар хона будем, кор ва мадраса таътил буд, ма шурӯъ кардам ба آپلود кардани бештар видеоҳо дар Ютуб. No, no, stop. چی میگی تو؟ نه نه. Ҳафиз Афзалӣ соли 2000 аз дасти Толибон гурехта ва баъд аз саргардониҳои зиёд дар Финляндия муқим шудааст. Ҳадафаш аз танзу видеоҳои интиқодӣ расонидани паём бар раҳбарони Толибон аст, ки ҳуқуқи зиёди мардумро аз онҳо гирифтанд. бояд ба мардумоне ки дохили Афғонистон аст ва ҳамчунон паём бифристем ба раҳбарҳо ва пайравони Толибон, ки мардуми Афғонистон дига мардуми 20 сол пеш нест. мардум чандин сол озодии баёнро таҷриба карданд ва демокрасии нимабанди мо доштем. дига мо дубора бар намегардем ба ақаб. агар Толибон худро бо мо мисозад, бисозад, агар намисозад, мо дига баргардани ба ақаб нестем. Танзу видеоҳои ӯро дар Ютуб садҳо ҳазор маротиба тамошо карданд ва худаш мегӯяд, корбарон онҳоро хуш доранд ва бештар мехоҳанд. ما کامنت ها رو میخوانم، تقریبا 90% کامنت ها مثبت هستند و اونا مرا تشویق میکنن که باید ما این کار را ادامه بدیم و باید کار کنیم که این کار به اصطلاح نرمال شود و ما بتونیم نقد و طنز بسازیم. Дар таҳияи видеоҳо ба Ҳафиз Афзалӣ гурӯҳе аз дӯстонаш кӯмак мекунанд. Ютубро манбаи даромад намешуморад ва ба ғайр аз ин кор рӯзҳои истироҳат таксӣ меронад. Ба бовари Ҳафиз Афзалӣ, ҳаҷву танз роҳи хуби ислоҳи ҷомеа аст ва бо танзу танқид метавон корҳои бузурге анҷом дод. қудрати танз ва ҳунарро дар кул набояд нодида гирифт. ҳамон тавре ки як асари ҳунарӣ дар як фард метавонад инқилоби фикрӣ эҷод кунад, дар як ҷомеа ҳам метавонад муассир бошад ва метавонад таъсири худро дошта бошад. шумо барои бинандаи ма охирин ғазали худоҳофизитон ро бихонین ки дига ма ва шумо худоҳофизӣ кунем. кудом бихонیم؟ кудом бихонیم؟ худоҳофизӣ. آره آره، همون خوب بخوانیم. بخوانیم. خب، یک. Ва модари Ҷунаидулло Худоёров, фаъоли шабакаҳои иҷтимоиро дар ноҳияи Рашт ба авбошӣ муттаҳам карданд. Мақомот гуфтанд, Мавҷигул Ғарибоваи 65сола ба захмӣ кардани як сокини деҳаи Яшм гумонбар аст. Худи ӯ иттиҳомотро беасос ва туҳмати берун аз доираи тасаввур номид. Мавҷигул Ғарибова бигӯ-магӯ дар назди масҷиди деҳаро тасдиқ кард, вале гуфт, он рӯз ӯ шата нахӯрдааст ва Алишер Насриддинов ҳам. 15 дақиқа, ки дар ихтиёр доштем, ба поён мерасад. Сипос аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Фаромӯш накунед, ки фардо дар барномаи Сархати рӯйдодҳо ҳамаи шумо аз онро мунтазир ҳастам. Худро эҳтиёт кунед ва то барномаҳои дигар худо нигаҳдоратон.